дуруд бар шумо дӯстон бародарони азиз. Аксера ки дар иҷа мондагӣ ми бачаак аз шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати деҳоти Раҳатӣ. Ҳами бачаак Алиев Алимардон ном дорад. Соли таваллудаш 1999 рӯзи 21 октябр дар Москва метрои Шолковский меброя квартира меброя беном нишон мешава ва ба ҳамин то ҳозира дар кофтикоб қарор дорад. Хонагиёшон падару модараш ташвиш шудагиянд ва дар ҳамин хотир дар ман муроҷиат карданд ки Исмоилҷон чӣ ки мақсад дар ҳамин бора як гап зан бачи моро як видео кун шитоби мардум барои ёфтанаш дар мо кӯмак расонам. Ва ман аз шумо хоҳиш мекунам бародарои шумо низ бетараф набошен, видеоро падилица кунен, паҳн кунен ба тамоми ёру дӯстотон, рафиқотон, ошноотон роӣ кунен шитоби дар ёфтани ҳамин додарак ба мо кӯмак расонанд. Бо як бор дига мегӯм, Алиев Алимардон ном дорад. Ай 21 октябри соли 2023 акӯ чанд моҳ мешавад? 21 октябр, октябр, ноябр, декабр, январ 4 моҳ шуде. Сай аллакай ки ҳамин одам беному нишонай, ҳамин одам дар кофтикоб қарор дорад. хоб короче хонагиёшони хаҷдат мекунам, меган хай ҳози занг мезана, ина занг мезана, ина занг мезана. То ҳозира занг задагӣ нест, то ҳозира кофтесиянша ва чӣ хегум маъшудан ки видео кунанд ҳамин бора. баъд бачаҳои ёш хоҳиш мекунам вақте ки ҷое ки раҳкӣ мешавен, ки ҷое ки мерен, обязательно ягон дӯстона, рафиқтона, бародартона гап занен. Мақсад допустим ягон ҷо кор файротон мекунанд, гап занен ки ман ба фалон ҷора кор мерам. Я минут доли видео кунам, гӯен ки ба фалон ҷора мақсад кор мерем, фалон ҷо мода кора адрестона тиен, маълумотона тиен да мисол ҳамун рафиқотон, ҷуроҳотон.